дар русия байни коркунони давлати рӯҳияи зидди исломии авҷ гирифта истодааст режими ҳукмраво дар қазоқистон бар зидди ислом ошкор баромад кард дар аснои баёноти бардурӯғи директори хадамоти федеролии амнияти русия александр бортников дар хусуси муҳоҷирони меҳнатӣ ки гӯё онҳо хавфи ҳамли терроризм дар русия мебошанд дар тамоми қаламрави кишвари русия амалҳои зидди исломӣ аз тарафи мансабдорон ва коркунони давлатӣ бештар намоён мешавад аз тарафи директори коллеҷи тиббии вилояти свердловски русия елена шевалова оиди оғози корҳои профилактикӣ дар байни донишҷӯёни мусалмон эълон шуд як қатор чорабиниҳое ки аз тарафи директор номбар карда шуд манъ кардани пӯшидани ҳиҷоб низ дар минтақаи коллеҷ гуфта шудааст сардори муассисаи таълимӣ гуфт ки бачаҳо сомонаҳоро назорат карда почтаҳои электрониии донишҷӯён ва дӯстонашонро мушоҳида мекунанд то дар байни онҳо ба экстремизм рағбатдоштаҳоро ошкор кунанд айни замон бошад сомонаи инстаграми донишҷӯёнро пайгирӣ карда истодаем аз тарафи президенти қазоқистон назарбоев дар сатҳи қонунӣ манъ намудани пӯшидани ҳиҷоб ба занон ва риш мондани мардон таклиф карда шуд аз сабаби маърифатнок набудан ҷавонони мо риш мемонанд ва шимҳояшонро калта мекунанд шумораи духтарони қазоқ ки бо либоси сиёҳ худро мепӯшонанд афзоиш ёфта истодааст иброз намуд назарбоев ташаббуси президентро аллакай маъмурияти рӯҳонии мусулмонони қазоқистон дастгирӣ кардба ақидаи назарбоев гӯё риоияи қонунҳои исломӣ оиди либоспӯшӣ ба урфу одати мардуми қазоқ мувофиқ набудааст аз ин сабаб назарбоев коркарди лоиҳаи қонун оиди манъи чунин намуди зоҳириро таклиф намуд касоне ки ба ҳадафҳои мо мухолиф аст таҳаммул нахоҳем кард ин на танҳо мақсади давлат балки мақсади тамоми мардуми қазоқистон ва ояндаи он мебошад иброз намуд назарбоев